Салом, ман Исматулло ва мехоҳам имрӯз ба шумо тарзи сохтани паблик чат дар Viber бо истифодаи Android-ро нишон диҳам. Боз дар охири видео мешавад хушхабар ба блогерои нав. Аввал мегузарем ба қисми аввали видео ки сохтани паблик чат дар Viber бо истифодаи Android мебошад. Барои сохтани паблик чат дар Viber ҳамин ссилкае ки таи видео даастай ҳамунҷа медуроед ба ҳамин сайти Viber ҳаминҷа шурӯъ мешавад. Ба инҷа аякла ҳаминро пур мекунем. First name ном лекин ба англисӣ боша. Last name фамилия. Почтаи электронӣ мисол як почтаи электронии хитона менависем. ана инҷа company name. Мо як чиз гуфта монам ки шумо агар ки компания надошта бошед, ягон сайти калон надошта бошед, ягон мисол офис ширкат ё ягон донишгоҳи калон набоша, паблик чат кушода наметавонед. Барои ҳавай дани время дар ин вақти ҳозира фақат ҳамин одамое кушода метавонанд ки ягон офиси калон, ширкати калон ё ки бизнеси калон, донишгоҳҳои калон ва сайтҳои машҳур дошта бошанд. Мисол ман фақат барои намуна компани неймам мегирам Абдуллоев менависам. Viber phone numbers номерое ки шумо Viber регистратсия кардагед некем бо истифодаи 992 ба номера давом метиҳед. Ман мисол менависам 900 компани вебсайт. Агар ки компанияи шумо ягон сайт дошта бошад, полни ҳамун сайта менависед. Мисол www нуқта дунёи илм нуқта ҷимдо нуқта ком. Мисол ҷимдо шудай ҷимдо. Ака link to one of your social media accounts. Я ссилкаи хелтон профилои социални сета, мисол Facebook, Twitter, VKontakte, Одноклассники ҳамора ба http мисол vk.com/ Estimated number of followers. Мисол ҳамун ширкати шумо, ҳамун бизнеси шумо ё ҳамун сайти шумо чанд подписчик дорад. Чанд бигем ки чанд одам доред монанди подписчик да. Ман мисол мегирам ай 0 то 5000. From your social media, what is your largest number of followers? Дар ҳамун социални сето шумо чанд қадар фолловер доред. Мисол агар дар Twitter ягон профил дошта бошед ки 10,000 кас шуморо бихонад, 10,000 нам инҷа мегирад ай 5 то 10,000. инаш ай 5,000 кам. Ман миша вибр мекунам ки ай 5,000 кам дорам. Public account name. Номи паблик чат. Мисол ман мемонам номи паблик чата my public chat. яъне паблик чати ман. Просто ман барои намуна навистестам. Public account language англиси интихоб мекунам. беҳтараш ҳамин. Public инҷа country ҳаст. Country да медуред давлата Тоҷикистон интихоб мекунед. Тоҷикистон. Тоҷикистон. Public account category. Кадом категория. ина бо ҳаминҷа омадагие ки кадом одамон метавонанд паблик чат кушода. ина бизнесо, локал бизнес, компаниё, брандои машҳур, одамои машҳуре ки мисол
Стив Джобс ёки Билл Гейтс ин people ҳамон одаморо дар назар дорад. Одами хе одами прастоя не, одамои машҳура. Place of interest ҷойи interesting ба монанди сайёҳӣ мекардагӣ, сафед дара ёки истироҳатгоҳи баҳористон ҳамҷо. инҷаш organization institute бо аст, яъне ки ҳамон институтҳо ва дигар чиҳои entertainment бошад ба монанди студиёву дигарош. ҳай ма бигӯем ки интихоб мекунам people. Ба ҳар ҳол which chat solution would you like, яъне ки чӣ намуд chat solution мегиред. ма in house дар хона ма хидмат анҷом медиҳем. Will this public account content unsuitable for users under. ҳамира yes интихоб кунед, яъне ки public chat шумо чиҳои ҳамун чиҳое ки шумо дар public chatон мепартоед барои одамои i18 поён мумкина? Бале мумкина. Account description дар бораи ҳамун бизнес менависед ки мисол ман навистагиам hello my name is Matlo, I am leader of the Abdullayev company, my company was opened in 2017 year, now my business is good, my company is not big, I won't create public chat for my business. мисол ҳам хеле дурӯғ менависед, бас submit мекунед. тамом рафт ва шумо интизор шед ва дар почтаи электронитон як бор як сообщение меояд. ӯ сообщение аҳамият надорад, анаба бояд бо як сообщение дига бияд, то ин ки шумо бифаҳмед ки заявка қабул шудагиа. ин буд қисми аввали видео тарзи сохтани паблик чат бо истифодаи Android. Акнун мегузарем ба қисми дуюм, яъне хушхабар ба блогерои нав. ва дар ин хушхабар чӣ аст, яъне ки чӣ хушхабар дорем мо. бисёри блогерҳо аз мо хоҳиш карданд ки каналошона видеошона реклама кунем дар видеомон. мо худмонам ку блогери навем, подписчи кам дорем. ба ҳар ҳол мо ҳарчанд чӣ қадаре ки метонем аз худамон бо пастар видеоблогерҳоро дастгирӣ мекунем. барои ҳамин ман як видео ташкил кардаем бо номи рӯйхати видеоблогерои нав. ин видео насиб то 2 ё 3 рӯзи оянда тайёр мешавад ва ки иштирок карда метавонад дар ҳамин видео дар ҳамин рӯйхат ки каналша ҷойгирӣ карда метавонад. ҳамун шахсое ки подписчикашон 1000 кам аст аз 1000 нафар, чунки агар подписчик аз 1000 нафар зиёд бошад, ман фикр мекунам ки дар канали мо реклама кардани он канал шарт нест. ва канале ки аз 5 видео зиёд дошта бошад, чунки канале ки агар аз 5 видео кам дорад, онро канал ҳам ҳисоб кардан дар кор нест. барои ҳамин дар таги видео ҳаст одноклассники мо, ба контакти мо метавонед ба мо нависед, то ин ки мо канали шуморо дар он рӯйхат ҷой диҳем. аз даст надиҳед инро.